зулқарнайн барои ки ҳамун чанд каса ваъда карда будем. ту репсаро будӣ чӣ хелҳози бо гуфтӣ? Репхон реперист. Репер. Ман дар қалбам таъсир кард. Ман гирьям омад буд. Салом алайкум бародар. Ҳуҷҷатот буд чи дая мехоҳӣ ки граница бизгарӣ? Пас компанияи мо барои шумо. Хати сарҳад Москва ва Қазоқистон. Номерои чӣ хеле ки шумо дидесте номерои акай Муҳаммадалиай. Занг биза суҳбат бика айнои мо чақчақ ки ягон сон арзонаш мекунад. Бошӣ. салом алайкум бародаро, чӣ хеле ки шумо дидестен ин барномаи суҳбатшоу хэштег д, яъне ки ин барнома да 2 ҳафта як бор мебурояд, да як моҳ як бор мебурояд, не ки аҷоиботи бадай. чақчақо сар мешава эсли чо? Салом алайкум бародаро, ин барномаи нашри навбатӣ моя бо Аҷамстан. Ин бародара хай короче саволи нашоди тема гап мезанем. Бисёра ин бародара ай барномаи худаш мешиносанд, я барномаи ай дошт даҷол дошт, хай бисёр бародаро дар Бангладеш дидагианша нашуд ҳамин мо як ду савол дорем. Тайёрӣ? Айз мумкина? Салом алайкум. Салом алайкум. Аҷоибот ҳеҷ қапидагӣ нест брат. Аҷоибот чақ. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародари азиз. Салом ба ҳаматон. Хай ду баранда доштаи барнома якум бор хе барномада иштирок мекунам. Ман Амиранам Эдвард Бил. Ман Эдварди Бил. Просто. Хай сарш ки нагани. Савола сар мекунаю. Мо просто чанд қашитра надем. Ай ҳоло кору борот хабардор бишем. Чӣ кору борот ай бародар? Номта нагирем ки савол ганда неинтересный меша. Ман ҷех чӣ савол шудам? Бисёротра ба номи Фах ё Аҷамстан мешиносанд. Номи асосӣ чие? Мехостам ами да бародароя маълумоти асосӣ медодем. Номи асосӣ Фатҳиддинай. Фатҳиддинай. Фах ба ӯ хотир мақсад бисёри маро мешиносанд ки пеш вақте ки мо мисол дар дигар кор бор будем, пранк мекардем ё реп мехондум, ҳам хеле Фах маро мисол мешиносанд ва Фах ман ба хотири ӯ нагуфтам ки мисол ман реп пешидам ба ман Фах. Фах вақте ки ман хурдсол будам, майдаг будам, 4 сол. Як медонем ки ҳамин хурдсол майдаг мешавад. Мақсад дар исми хурдсолӣ мара раҳмати модарам, яъне Фатҳиддиневам хеле Фах гуфта ном мебурд ва баъдан якчанд наздикои ман ҳамин хеле мара мегуфтанд, сол ҳамин чиза мегуфтанд ва баъдан хачи хеле вақте ки одам реп мехона, реп да дохил мешава ва мақсад МС Фатҳиддин намегам ки хиси дароз. Мисол ай ягон си кутоб дар кор мешава ба ҳам хеле Фах нависам, хеле гуфтам. Ай хеле номи аслим, номи пурам Фатҳиддин аст. Азор раҳмат калом бародарҷон. Шумо чӣ хеле ки мо медонем, ту репсаро будӣ, чӣ хеле ҳози бо гуфтӣ? Репхон. Реперист. Репер. Короче, репа бас кардӣ, хай ҳозир дар қисми блогерӣ аз тарафи ислом баромад мекунӣ. ҳозир қатъи чӣ хеле мо медонем, ту шогирди шон будӣ. Қатъи шон кам рафтомад бисёр буда, шогирди шон будан та аниқ намедонам, қатъи рафтомад бисёр дошти. Ҳозир қатъи рафтомад чӣ хеле агон хе алоқа ҳаст, нест чӣ хеле? Ҳаста ира, мақсад аку ҳам чӣ хел бугум, дига аку системаи ма дига шида, системаи ӯ акай шабоз дигай. Мақсад ҳамчун ҳамкор нему, хеле ҳамчун чӣ бугум, дору рафиқ ҳастай, отношения ҳастай. Мисол мерем, мешинем, салом алейк. Ҳаста ячинем чӣ короче. Саломат бошӣ. Гап намезанед ту? Немоз гӯш кардестам, мақсад отношения ҳастай мегам. Ё шона гуфта прикол намекунӣ? Не, туғри отношения ҳастай, да однокласс не. Не охи. Ҳаёт? Нефаҳмидам, просто саволои аҷоибот метавонам просто чақчақ мекунам. Дар барномаи чӣ хеле медонем, дар барномаи чақчақшои Рустам. Ва бурҷа дар барномаи чақчақшои Рустамда аҳамият додум та ки бисёр асабӣ шидӣ. Аммо мехостам фаҳмам ки дар гапҳои шайх чӣ хехта ай кардӣ? Шайх чанд гапҳои безай гуфт нисбати Парвизи Пуркутабро ва ту хести ҳамҷо додувой кардӣ. Чӣ хеле? Ман рости гап дар му якум қисмаш ҳамчун тамошобин будам. Неки хай мехостам ки ахи баъзе саволо бутиём дар му шайх. Неки дар қисми диюмаш хай оли набуромадай мефикрам. Буромадай, набуромадай. Қисми деш буромадай. Чӣ? Он баромад чақчақшо. Буромадан удалит кардан чӣ хеле шид. Хай хулоса гап да ҳама ҳам чизиш. Неки ман ҳамчун меҳмон даъват наштадам, ҳамчун тамошо мекардам ва ӯ қадар майл рағбат набуд, неки вақте ки ҳамин чӣ мегӯянд.
як чизеро ки ба чашми дидагӣ мақсад чӣ мегӯян забонут бояд ҳанги гин гап хаб накунӣ ку вақте гап зад ман нахустум якум иштирок кунам вақте дар бораи акай Парвиз гап зад и блогер хелиай у блогер хелиай у хелиай у хелиай чӣ бугум тӯҳматам не тӯҳмат чизеро ки медонӣ одам ахшину мешиносӣ ба мегӯяд тӯҳматам гуфта намешавад когда одама намешиносӣ қати вай ту ягон бор иштагӣ нестӣ ва ягон кори бори вай намедонӣ и ай тӯҳматам бадтар бигӣ мешавад ҳеҷ чиза намедонӣ ам хел меои гап мезанӣ дар гапҳои ҳавай ту маъқул нашиди чизере ки ту дар 17 рӯз дар Бангладеш дида будӣ маъқул нашид не гапҳои ноҳақ ки буд ман хистам хе гап задам ки мисолан хел ба ҳамин мақсад гап ҳазор раҳмати калон давай темаро вообще мебарем тарафи дигар тараф хати Парвиз Бангладеш рафтен пешниҳод аз тарафи ту шуд Парвиз хати ки ё Парвиз тара пешниҳод кард ки биё Бангладеш равем ана гӯш кун мозам як хай хатоам шуда наметавонад барое ки и вақте ки ман мехостум чӣ бирам Зулқарнайн барое ки ҳамун чанд каса ваъда карда будем яъне ҳамун Бобулҳадид ҳамун ҷое ки мардума ваъда карда мерам ва ҳам чанд қашид 3 моҳ шид як гала вақт гузашт чанд барнома кардем хай хеле вақт соат умуман дар чанд ҷо гапҳомон дурӯғ буромад хай мисол шояд бисёриҳо боваршон пайда бошад ҳамин ҳолат буд дар ҳамин ҳолат пайдо шид ки акай Парвиз ман ҳеҷ намедонам мақсад акай омадам ки дар ҷо кор гуфтам ки акай Парвиз омада пешниҳоди акай Парвиз буд гуфт ки хеле гап чапай мисол ман якчанд видеои соли 2000 намедонам чанд буд бошадагӣ будум рафтагӣ буд якум бор дида будум рости гап да ҳамун видеоро дида будум ман дар қалбам таъсир кард ман гириям омад буд ки мисол хадар аҳволи мардума дида будум ҳам хеле корай гуфт ман гуфтам хай ин чиз дар дасти худ мақсад аввалаш якумш хости ризои Аллоҳ ҳаё яъне ки ин проекти мо ай ира мо метавонем баъдан бирем ин чиз ай даст меравад акай Парвиз пешниҳод кард пешниҳоди хуб буд пешниҳоде ки ҳам савоб буд ва ҳам ҷавонбинӣ маро васеъ кард ва ман бисёр чизо барои худам фаҳмидам ба ҳамин хотир ман не нагуфтам ман рафтам қадъи акай Парвиз ҳазор раҳмат калон як-ду саволи вай метиҳем мақсад ҳамин пол чизи вай дошти мисол чӣ расхо дошт чиёша Парвиз ба гардан гирифт ё ҳамаша худ кардем не гӯш кун уҷада ина мисол рафтем ростига ба ки ман намедонам иш медонӣ ки ман коргарам ман ҳамаша медонам ман мехоҳам мардам ман аҷамсанда коргарам хакматида муроҷиат кардам ту сал дуди сай асад ман коргарам дар ҳамунҷа и чизе ки дар раҳпулӣ шида чизе дар ин чизо шидагиай мақсад ира акай Парвиз медонаву акай дуди худо раиси ман ҳамун шахс медона чӣ қадар ака шидай ман мисол дар иҷа дар пеши ман кардаги неза хаем хе медонам ки ба фикрам раҳпули мара додаги акай дуди худо хурду хӯрок гостиница ҳама чизош акай Парвиз шид ва баъдан ман рафтам акай дуди худо гуфтам ки хай мо то инҷоро меем ягон барнома кунем ва ягон каса дасти ёрӣ дароз кунем мисол чӣ хе бигум баъзе ҳамун хайр кардагим навҷанига ки баъзе чизо кардагим ҳамош мисол ай аҷамсан шидагим ай яъне ки гуфтагим ҳамуҷа ки мисол ай аллакӣ ба саволи асосӣ мегузарем ин Зулқарнай гуфти ваъда кардем 3 моҳ шуда мақсад кай мери зимистона омад ту мегуфти ки мо бародаро зимистона шуда бояд раем зимистона шуда бояд раем дар барномаҳо мегуфти на зимистона омад як моҳуш гузашт мақсад гӯш кун барои ҳамин ваъдае кардагим алҳамдулиллоҳ ма чӣ бугум инами як видео дар видео неми чӣ мегӯянд сторис кардагӣ будем дар Instagram аҷамстан ҳамун корбода мемонем бинед кардагӣ будем фаромӯш накарда боша история жудоил нашда боша историяш мегӯем газ занем охи чӣ хеле барам дар иш мо як соат чӣ гап занем нудам мақсад бояд мерафтам ҳамуҷа ваъда кардам ва якчанд рӯз пеш вазъи саломатӣ ман безе буд ҳатто оли дар видео ба мепартам не грип шидагӣ будам вазъи саломатӣ безе шид не ки ай сабабе ки мардума ваъда карда будам гуфтам озибо накунам мегӯянд ки ена грип шид хай мегӯянд ки ҳамин причина бро ман мегирад ман рӯзи аниқша гуфта наметавонам барои чӣ барое ки хай ҳаётай не рӯзай ҳаётай ягон воқеа мешавад ки намешавад именои ҳамрӯз дар рафта бо дурӯғгӯ мешавад бо ҳам хел мешавад не ки рӯзои наздикай иншоаллоҳ бисёр наздикай ки ҳамин чӣ бугум мақсад рӯзша намегум иншоаллоҳ мерем рӯзои наздик
این چیزایی که در استوریات ما دیدیم سومکا پومکا راست گفتی نوار ما آخه بسیار زیاد ندیدیم ما فکر کردیم که تو این روز میری نه باید این روز نکو پگا کو باید میرفتیم دینا. یکی با هم خود چی دینا میرفتی؟ نه پگا پگا باید میرفتیم نه مقصد یا پرابلم نشید برای همین نگفتیم مردم این اکخای از شما پرسیدین گفتیمش خلاصه که همین رفتیم ویدیو را پارت گفتیم بخچون میبینن کی ما رفتیم حد اقل میدونه کدوم روز رفتگیم باز میگوی با دروغگو میشه خیلی اگه کسی در تقدیر الله باور داشته باشه در تقدیر خداوند باور داشته باشه میدونه که به امر خداوند یا برگرد درخت نمیغلطه در تقدیر خداوند گلم او چیزایی که آدم وعدهش فراموش نکنه و وعدهش وفا کنه یک روز انی میگوی تو نمیدونی که من نمیدونم که زمین کامera تو میگم ایدار اومده چی میشه انیق داری که نه که میرم ان شاء الله میرم اون گفته نیستی من قصه گفتنیم بسیار گپا دارم هم تا برنامه دراز شد سوالای همه گفتنیم که برای رفتنت باید چیزا بگیری ببری چند روزی نه تا مقصد قطعی باید بگیری بری مثال پالاتکا نه همه چیزا رو همون راه چند روز دوام میکنه به غرض عموما همون سفر همش در نظر داری نه مثال تو چند دما میدونیم همون دیوار زورقرنه در قرقیزستان خود تو کامera نه باید چند برادر هستن پریمیر چند روز میکشه شادی را قطعی همش میبری 15 روز شادی را قطعی میبری شادی را قطعی میبری ابیزت نمیره ابیزت ان شاء الله اگه خیرس پیرس برومان مقصد قطعیتونه خاطر میکنه قطعی مقصد فاربه خیز بخره سر کنه یا صورت شدی هم در جاب زنه بینا که شدی نمی چمپیون های مقصد ایسی در جون استرپا بگیرم اینجا بیا این هسته چون بکنی صورت شد نه اینجا بیا برادر مونای میشی ورزشگر های باوری دارم که قطعی اکا بروا یکون خطر نمیتونه بشوه خیرس همه زنه خیلی بدیلی پر باوری دارم یا که خیرس میتونه ایره بخره فاربه ایره نخره سیر کنه داجی کارو بارش در بروا رحمت کلام برادرها برای تماشا این بود برنامه با عجمستان و همه بینیم برادر چخه میکنه میروه دمو جای درکاری یا که نمیروه میبینیم میدونیم در عجمستان برنامه دیگه خطی گذارونیم به کمکتر نویسیم فکراتونه سلامت باشه رحمت برای تماشا این چیزی بود که ما میخواستیم فهمیم و شما هم میخواستیم بفهمین زنده باشین و بنا بشین Audio Jungle.